расман муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 килограмм, ҳафтум рақами рейтинг Генри Сехудо бо рекорди 16.4 зидди ҳаштум рақами рейтинг Сонг Ядонг бо рекорди 21.8 рӯзи 22 феврал дар турнири UFC Fight Night. муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 77 килограмм, якум рақами рейтинг Леон Эдвардс бо рекорди 22.4 зидди чорум рақами рейтинг Ҷек Дела Маддалена бо рекорди 17.2 рӯзи 22 март дар турнири UFC Fight Night. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар ин навор оиди тозатарин ва муҳимтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. шумо бошад моро бо лайк ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад, ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона, ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд, ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобоби ҷангори вазни ним сабуки UFC Мавсар Евлоев эълон карда гуфт, ки агар Илия Топурия ба вазни сабук равад, пас Мавсар аз пушти ӯ ба вазни сабук меравад. вақте ки чемпион қарор мебарорад, ки ба дигар вазн меравад, ӯ бояд ки камарбанди чемпионии вазни худро озод кунад. агар ки ӯ ба вазни сабук равад, пас ман ин камарбандро мегирам ва баъд аз пушти ӯ мерам. ҳадафи асосӣ барои ман ин камарбанд аст. дар аввал ман камарбандро соҳиб мешавам ва баъд ман ба сари Илия Топурия мерам. ҳатто агар ки ӯ ба вазни нимёна равад, барои ман фарқ надорад. ман номи ӯро дар рӯи хатти рақибони худ дидан мехоҳам, гуфтааст Евлоев. ва дӯстон, айни замон маълум нест, ки Илия Топурия камарбанди худро зидди кӣ ҳимоя мекунад. ҳамчунин маълум нест, ки Мавсар муҳорибаи навбатии худро зидди кӣ мегузаронад. чемпиони вазни 61 килограмми UFC Мераб Двалишвили ваъда дод, ки рақиби худ Умар Нурмагомедовро мешиканад. биёед суханҳои ӯро гӯш мекунем. ман ният дорам, ки гӯштин ва қувваи грузиниро нишон диҳам. ман ин шахсро мешиканам. ин муҳорибаи хуб мешавад. ман муҳорибаи осон интизор нестам, чунки Умар ҷангори хуб аст. ӯ бебохт аст, аммо ман рекорди ӯро тағйир медиҳам. агар ки дар кор шавад, пас ман тайёрам, ки бо ӯ дар стойка ҷангам. ман ба чеҳраи ӯ зарба мезанам, ба пойҳои ӯ зарба мезанам ва бо ӯ дар стойка меҷангам. ин муҳорибаҳои хеле хуб бо зарбазанӣ дар стойка мешавад. фикр мекунам, ки ин муҳориба беҳтарин муҳорибаи шом мешавад, гуфтааст Двалишвили. хотиррасон мекунам, ки муҳорибаи Мераб Двалишвили зидди Умар Нурмагомедов дуюм муҳорибаи асосии турнири UFC 311 мешавад, ки аллакай рӯзи 19 январ баргузор мегардад. ана муҳорибаи асосии турнири UFC 311 бошад муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук байни Ислам Махачев ва Арман Царукян мешавад, ки шаби гузашта Ислам гуфт, ки Арман дар вақти муҳориба ӯро ҳайрон карда наметавонад. аллакай 5-6 моҳ пеш ман медонистам, ки Арман рақиби ман мешавад, чунки ӯ дар ҳақиқат ин чизро арзанда аст ва ӯ довталаби ҳақиқие ҳаст, ки ман бо ӯ ҷангидан мехостам. ин реванш мешавад ва ман барои реванш на он қадар шодам, лекин ӯ ин муҳорибаро сазовор аст ва мо бо ӯ меҷангем. албатта, ки ман ҳамаи муҳорибаҳои ӯро тамошо кардам ва аз якум муҳорибаамон ӯ хеле инкишоф ёфтааст, аммо ӯ ягон чизе надорад, ки маро ҳайрон карда тавонад. ман малакаҳои ӯро медонам. ман медонам, ки ӯ чӣ кор мекунад ва ман гӯштини ӯро медонам. ӯ гӯштингири хуб аст, барои ҳамин ӯ ҳамаи рақибони худро шикаст дода тавонист. лекин ҳамаи ин чизҳоро оиди ман низ гуфта мешавад. ман малакаҳои гӯштинии хуб дорам, ғалабаҳои пайдарҳами хуб ва ман низ ҳамаи рақибони худро шикаст додам. ин муҳорибаи ду рақиби сатҳи олӣ мешавад, ки малакаҳои сатҳи баланд доранд, гуфтааст Махачев. ва дӯстон, чанд рӯз пеш Арман як эълони аҷиб кард, ки бисёриҳоро дар ҳайрат гузошт. ӯ гуфт, ки агар мағлуб шавад, пас ягон чизро аз даст намедиҳад, чунки муҳорибаҳо барои ӯ вақтхушкунӣ аст. ана агар ки Махачев бой диҳад, пас ӯ ҳамаи чизро аз даст медиҳад. баъди ин суханҳои Арман бисёриҳо қарор бароварданд, ки ӯ аллакай баҳонаи худро омода кард ва агар ки бой диҳад ҳамин суханҳоро мегӯяд. ба фикри худи шумо чӣ дӯстон? Арман ҳамин гуна Исламро парешон кардан мехоҳад ё ин ки ӯ ин суханҳоро ҷиддӣ гуфтааст? метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.